ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз 2 майи соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 118 сомонӣ. дар имрӯза видео бардруи азиз мошини Toyota Prado астай, мошини ВАЗ 2106 астай. яка дар ноҳияи Ёвон хона дар кораи Точансма дар кораи дар ҳами видео гап мезанам. хонаҳои заминӣ астай дар шаҳри Душанбе, ана квартира аз он астай дар ноҳияи Рудакӣ, квартира астай дар шаҳри Исфара, квартира астай дар шаҳри Душанбе ва квартира аз он астай дар шаҳри Ваҳдат. қизиқи видео ҳамие ки дукомната квартира астай 43000 сомониш мега. бардори ғарибон шумо метавонед ки дукомната квартирара 367000 рублда бихарен. ва дигар чизои арзонам ҳастай бардори азиз, ай ҳамат хоҳиш мекунам барои пешравии мо як дона лайки бепала биҷиқен ва касе дар канали мо меҳмонен подписатся кунен, видеои ма шумода мерава. мерим акустуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азиз, компания баха компания рӯзи хилаш мо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои да ҳами бародарода удобния мераванд шуморо ай ҳамҷам мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меорам. бардруи азиз, мошиношон мошинои беҳтарин ай. и яка пастаян ами кор дай мақсад номерош WhatsApp дора, занг мезанед сразу ответон мета. бисёр инсони хубай бародар ай. ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугу. ай ҳама да компания арзон бардруи азиз 8000 рубл. агар ай номи канали Сауду Теҷи гап занем ба шумо арзон мекуна. ине бародарора нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. такси граница инам бо соқ саломат рафта инҷа варидот ҳама садфрӯза дар ин номеро ки ҳамҷа мебурояд тамос бигире мебарату соқ саломат меорату. бардруи азиз, ака бо диққат илтимос гӯш кунен. ба чи ачкидор навора сар мекунам, мегзарем ба яка мошини фурӯшӣ баъд хонаҳо да мегзарем. бардруи азиз, мошини фурӯшӣ Toyota Prado беҳад мошини зурайда. Toyota Prado соли баромадаш 2010. сӯзишвориш бензин, объем моторош 2.7 литрай, коробкаш автомат. балонош бардруи азиз 75%. ҳуҷҷатош то 20 сентябра дора. састаяни мошин зури бадай. просто бардруи азиз, камтар сумаш дар корай барои ҳам мошина фурӯхтесай. бардруи азиз, мошин қарор дора дар ноҳияи Фархор, нархиш 280000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиём. 280000 сомон. бовар кунен мошинҷон айда. ин мошина бихарӣ, ӯ ҷурое ки зангшон мезади телефона периодизатсия мондагиян ку, ай периодизатсия мегиранд телефонша мардак борида. бовар кунен бардруи азиз, мошинҷон ай 280000 сомон дар ноҳияи Фархор. ана номерои телефонаш WhatsApp дора, занг бизанем бигӯен ки номероро ай канали Сауду Теҷе гирифтам. акай Сауду Теҷе навора давом мета мегзарем ба дим эълони имрӯза як хонаи беҳтарини дига бардруи азиз. касе ки ай шаҳри Душанбен бо диққат гӯш кунем, бо диққат коро бора партоен. бардруи азиз, хонаи дешен қарор дора дар шаҳри Душанбе, тарафи жилмастӣ. 6 сотиқ заминай, 4 дар хона ба як калидорш кардагӣ, кухни баня дар друншай. ремонти хона коробка будай бардруи азиз. пулои русиро ай Россия оварда бошӣ, тоҷикӣ мекунӣ, як евара ремонтш мекунӣ ва медрои зиндагӣ мекунӣ. масъалаи обу суветш мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100% будай. дута подвал дора, мисол барои ягон чӣ мондан. гирди хона ду тарафш маҳкам кардагӣ. омадем нархшда бардруи азиз. нархиш 300000 сомонӣ. касе харидор бошен, занг бизанен, бо арзон мешава. мардак воре касе меҳмон бошен, подписатсия кунен, и хели нархи навора дар канали Сауду Теҷе мебинен. бардруи азиз, ин нархи квартирара гӯш кунен, бо диққат, илтимос ҳама ҷо да поделитсия кунен. WhatsApp группаҳои имо ҳама ҷо да поделитсия кунен, бигӯен ки Сауду Теҷе як квартираи арзона гап зад. бардруи азиз, квартира десен қарор дора дар шаҳри Исфара,
шаҳраки Шуроб ана доми чоретаҷа духонага квартира дар чорум этаж қарор дора ремонти квартира замонавӣ ба дараҷаи олӣ шай масъалаи ову свеч мега пастияни ҳастаи ҳуҷҷатош 100%ай квартирара вақти фурӯхтан бисёри чизҳош меиста мактаб садиқ магазин балниса ҳукумат масҷид наздик будай бардуи азиз нархи квартира 43 000 сомонӣ гӯш кардесен 43 000 сомон и дурӯғ нестай и реални ростай номраи телефонаш аст бардуи азиз занг бизанен квартира аякай анасай ё бардуи азиз скриншот кинен баъдаи ҳамин видеоро тамошо кардан бо зангаш мезанен ба ҳазур ҳамин зангаш заден ана биген ки квартира аякай анасай бига ки ҳо тамом бардуи азиз биген ки номерои канали саудотеҷа гирифтам ба шумо бо арзон мекуна чӣ хеле ки гуфтам бардуи азиз 43 000 сомонӣ ба пули русӣ 367 000 рубл мешидай квартира дар шаҳри Исфара шаҳраки Шуроб дай дидем бардуи азиз чӣ хел саудотеҷе мисол хона квартираҳои арзон мемона барои ҳам бардуи азиз уқавақтона намегира подписатсия кинен мумкин ягон рӯз дига ай шаҳри душанбе квартира монам ё мисол ай қирған монам ё ай ваҳдат монам ё ай ҳисор бимонам ё ай ёвон бимонам барои ҳам бардуи азиз подписатсия кинен ва ягон чи арзон дошта бошен дар инами рақамҳои десен дар ватсапаш рӯй кинен ман реклама мекунам ана бобиҷон лабай мошиноро дидем дидум ширкати бахтиёру баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки тоҷикистон меоянд бозори садовод ва люблино ҷамъ мешаванд борҳое ки бо дар гирду атроф аст ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд ҳамин борҳоро барои тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад ана вақте ки борҳо омад ба тоҷикистон ки даромад аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад ба душанбе шаҳр даромада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон борҳо тақсим мешавад бобиҷон аз ҳама асосаш кафолат дорад не гарантия бале нумераҳакои бобош шумо фаҳмидем ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ будаи шумоам занг бизанен дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунен бор худаш меомадай бардуи азизам хаста набошен бачаи ачкидор навора давом метиҳад дӯстони азиз бо диққат гӯш кунен як кадай ноҳияи ёвон ай районаш хонаи заминӣ дар курай то 150-200 000 сомонира бардуи азиз боша мехара гӯш кардесен бардуи азиз айми райони ноҳияи фархор хонаи заминӣ дар курайша мега ай ноҳияи ёвон ай районаш бошане ки то 150-200 000 сомона мехара ов свет ҳуҷҷатош соз бошане ки номарои телефонаш ватсап дора бардуи азиз касе ки мисол ай ноҳияи ёвон ай районаш хонаи заминӣ дошта бошен ҳами якада занг бизанен чӣ хеле ки гуфтам и яка харидори хонаи заминӣ бардуи азиз хотири меҳнатҳои мо як дона лайки бепала биҷиқен ҳамин лайкҳо ҳазор зиёд шава бо зур мешавада бардуи азиз мошини фурӯшӣ ваз 2106 соли баромадаш 1984 сӯзишвориш бензин мотораш 06 гуфтагиай коробкаш механика балонош 70% хадавоиш созай краскашам бардуи азиз соз будай срочни ҳами бародарда пул дар кор будай бардуи азиз срочни сум дар корай мега мошин қарор дора дар шаҳри душанбе 9 километрда нархиш 9000 сомонӣ бардуи азиз ина марҳамат ваз 2106 9000 сомон дар шаҳри душанбе 9 километрдай ба пули русӣ 77 000 рубл мешидай занг бизанен маслиҳат кунен ва чевчавхия кофе талха ё ягон арзиколаи хинак ҳабахе ки ба фикрам ховуд бурдесай и гапа гуфтем ки ҳушёр шай квартираҳои арзона гӯш кунӣ бардуи азиз квартира десен қарор дора дар шаҳри ваҳдат
наздики ҳайкали модарда. як хонага квартира дар якум этаж қарор дора 26 квадратни метрай. домои пешна квартира ремонт доштаи. соҳиби квартира маълумот додааст ки хона дар шаҳри Ваҳдат пишти ҳайкали модарда. бардуи азизам, нархиш 175,000 сомонӣ. 175,000 сомонӣ. соҳиби ана квартира илтимос кардагие ки фақат харидорои аниқ занг бизанен. дӯстони азиз, числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша ба занг бизанен, не ки харидорои аниқ занг бизанен гуфтагияй. бисёри бардорои хиди Россия гуфта буданд ки ана квартира аз онаи ноҳияи Рӯдакӣ бимонен. марҳамат гӯш кунен. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, наздики мактаб деҳоти се гуфтагияй. наздики мактаби деҳоти се ҳам хел маълумот дагия. бардуи азиз, як хонага квартира дар шашум этаж қарор дорад 30 квадратни метрай. доми новостройка, квартира ремонти нав кардагия. чӣ хеле дар сурат десен. соҳиби квартира маълумот дагия ки хона тайёрай медрои зиндагӣ мекунӣ. ана бу бардуи азиз камтар арзон мешидай. нархиш 195,000 сомонӣ. бардуи азиз, номерои телефонаш ҳастай. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар экран нависагим. харидорои аниқ занг бизанен, қатъяка маслиҳат кунен. хотири бардорое ки лайк мемонанд дар видео, дар комментиара нависта буданд ки ай шаҳри душанбе квартираи арзон бимонад накай савду тиҷе. бардорои азиз, раҳмат мегӯям барои дастгиритон. шумо ҳам дастгирӣ кардесен. ман ҳам айси мисол квартираи арзона барои шуморо пешкаш мисол кардесам. бардорои азиз, квартира дар шаҳри душанбе тарафи Сомониён гуфтагияй. шаҳри душанбе тарафи Сомониён. духонага квартира дар якум этаж қарор дорад 45 квадратни метрай. домои пешна квартира ремонт доштаи. соҳиби квартира гуфтагияй ки таъмир дора. дӯстони азиз, нархиш 190,000 сомонӣ. касе харидор бошен бо арзон мешава. ба пули русӣ 1,622,000 рубл мешидай. занг бизанен, маслиҳат кунен харидорои аниқ. ханам хеле бачаё ча апашко хай дига созену хе зинда бошем бовар кинен ами чақчақҳои мо зиқ нашида бошем бо мо настрени мон боша вақт мо хуш боша кам кам чақчақ мекунем суҳбат мекунем. И канали Сауду Тиҷира ами одамои подписатсия кардагиянд 2-3 сол пеш хичон медонанд ки бачаи ачкиҷор бачаи ачкиҷор неба бачаи ачкидор чӣ хеле характер дора. ханам хеле бардуи азиз, аз ки ҷое ки мисол мошин, хона, квартира, мисол чизе ки арзонтар роӣ кардан, ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархҳошона гуфтем. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. хая ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор ам як дона лайки бепула бижиқем. бардуи азиз, лайкотон гарени истисидагияй, як дона лайки бепула бижиқен. аз киҷо хона, заминтон, квартиратон дар корай комментиара да бинависем. бардуи азиз, мо арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунем. хай дига гапам надорам. лайк, подписатсия дар комментиара мисол ягончи бинависен. хаяка Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.